ҳамасола тибқи тахмими мусобиқаҳои Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ дар ин ё он мамлакати ҷаҳон мусобиқаҳои байналмилалӣ аз рӯи намудҳои гуногуни сайёҳии варзишӣ гузаронида мешавад. имсол дар таърихи чемпионату мусобиқаҳои байналмилалии Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ маротибаи аввалин буд, ки чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ баргузор гардид ва ҷумҳурии соҳибистиқлоли Тоҷикистон мизбонии онро бар ӯҳда гирифт. то ба имрӯз чемпионату мусобиқаҳои байналмилалӣ аз рӯи дигар намудҳои варзиши сайёҳӣ ба ҷуз кӯҳнавардии масофавӣ гузаронида шуда буд. вобаста ба ин аз 19 то 25 августи соли 2024 бо ибтикори Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон ва Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ дар ҳамкорӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғду ноҳияи Айнӣ таҳти сарпарастии корхонаи муштараки заршӯии Зарафшон ва ширкати сайёҳии ватании Туртиҷӣ дар мавзеи Искандаркули ноҳияи Айнӣ чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ баргузор гардид. дар чемпионати мазкур дастаҳои мунтахаби 5 давлати ҷаҳон ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Федератсияи Русия иштирок намуданд. басо рамзист, ки нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ дар Тоҷикистон дар арафаи таҷлили бо тантанаи 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад. дар рӯзи аввал меҳмонон аз шаҳри Душанбе роҳ ҷониби мавзеи баргузории чемпионати ҷаҳон Искандаркули ноҳияи Айнӣ гирифтанд. раҳораҳ аз тамошои манзараҳои дилфиреби ду тарафи шоҳроҳи Душанбе хуҷанд, варзишгарону меҳмонон, ки бисёриашон маротибаи аввали ба Тоҷикистон омаданашон буд, хеле шоду масрур гашта таъссуроти хубе бардоштанд. мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур дар баробари муаррифии маҳорату малакаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон инчунин манзараҳои нотакрор ва кӯҳҳои осмонбуси диёр мебошад. ҳамзамон баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии варзиши сайёҳӣ барои рушди сайёҳати варзишӣ дар мамлакат боз ҳам замина ва шароитҳои фаррохтаро фароҳам меорад. пас аз расидан ба мавзеи дилфиреби Искандаркул, маросими кушодашавии расмии чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ бо иштироки раиси Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон, сардовари чемпионати мазкур Юрий Калаев, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Айнӣ, доварону масъулони баргузории мусобиқа ва меҳмонону варзишгарон сурат гирифт. дар рафти расмии кушодашавии чемпионат изҳор гардид, ки Тоҷикистон дар самти рушд бахшидани намуди варзиши сайёҳӣ бахусус аз рӯи намуди кӯҳнавардии масофавӣ ва қайғронии обӣ имкониятҳои зиёди табиӣ дошта мебояд ин мӯъҷизаҳои табиаташро ба оламиён муаррифӣ намуд. ҳамчунин изҳор гардид, ки минбаъд Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ кӯшиш менамояд, ки чунин чемпионат ва мусобиқаҳои байналмилалиро аз рӯи дигар намудҳои варзиши сайёҳӣ низ дар Тоҷикистон баргузор намояд, зеро зарфиятҳои ҷумҳурии мо барои роҳандозии ин гуна чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ ба сӯ мувофиқ мебошад. сипас барои варзишгарону масъулон ва меҳмонони чемпионати мазкур консерти махсус гардондашуда аз тарафи кормандони шуъбаи фарҳанги ноҳияи Айнӣ тақдим карда шуд, ки меҳмонон дар навои сурудҳои тоҷикона рақсу бозӣ карда хеле фараҳманд шуданд. дастаҳои мунтахаби 5 давлат Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Федератсияи Русия бо ҳайати пурра ба чемпионат омада буданд. ҳар як даста аз варзишгарони ботаҷриба ва мураббиёни соҳибтаҷрибаи худ иборат буд, ки таи чандин моҳ омодагӣ дида буданд, то дар ин мусобиқаи сатҳи баланд ширкат варзанд. ҳамин тавр шоми рӯзи аввали чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ маҷлиси машваратии доварону масъулон доир гардида тартиби рақобати дастаҳоро дар мавзеи Искандаркул муайян намуданд. дар рӯзи дуюми нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ, ки дар мавзеи зебои Искандаркули ноҳияи Айнӣ баргузор шуд, тамринҳои махсус ва фаҳмондадиҳии мукаммал барои варзишгарон аз тарафи доварону роҳбаладон доир гардид.
тамринҳои мазкур бо ҳадафи беҳтар кардани маҳорат ва малакаи варзишгарон дар гузаштани монеаҳои кӯҳнавардии масофавӣ ва омодасозии онҳо барои иштирок дар чемпионати мазкур равона карда шуданд. Варзишгаронро мураббиёни соҳибтаҷриба ва коршиносони варзиши сайёҳӣ ки аз тарафи Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон даъват шуда буданд, бо риояи қоидаҳои амниятӣ ва дастурҳои байналмилалии кӯҳнавардӣ шинос намуданд. дар рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардӣ рақобатҳо аз рӯи номинатсияи якуми масофаи пайвастшавии кӯҳӣ миёни мардон ва занон баргузор гардид. ҳар як варзишгар кӯшиш мекард ки бо тамоми қувват ва хоҳиши худ на танҳо барои ғолиб шудан, балки барои нишон додани рӯҳияи қавӣ ва иродаи шикастнопазири инсонӣ ки дар варзиши кӯҳнавардӣ талаб мешавад, талош кунанд. бо вуҷуди монеаҳои душвор, ҳар як иштирокчӣ бо ҷиддият ва ҳаяҷон мубориза мебурд ки ин нишон диҳандаи баланди омодагии онҳо ва муҳаббати онҳо ба варзиши кӯҳӣ буд. Раньше в России такого формата дистанции не встречали. Нам очень понравилось. Дистанция очень скоростная, нет времени на ошибку, поэтому все очень быстро, четко и слаженно. Да, мы благодарим проводящую страну за то, что они нас встретили прекрасно вообще. И, конечно же, за то, что провели прекрасные соревнования, было с кем посостязаться. Вот. Спасибо большое Таджикистану. рӯзи баргузории номинатсияи чемпионати ҷаҳон аз рӯи масофаи гурӯҳии кӯҳӣ миёни дастаҳои мунтахаби панҷдавлати ҷаҳон ба яке аз рӯйдодҳои ҷолиб ва пуршӯри нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ дар намуди кӯҳнавардии масофавӣ дар мавзеи Искандаркӯли ноҳияи Айнӣ табдил ёфт. ин рақобат ба варзишгарон имконият дод ки дар шароити табиии кӯҳҳои баланд маҳорати худро санҷанд ва ҳамзамон бо рақибони пурқувват ва таҷрибадор аз кишварҳои гуногун рӯбарӯ шаванд. бо оғози номинатсия ҳар як даста кӯшиш мекард то монеаҳоро бо ҳушёрӣ ва маҳорати хуби техникӣ убур кунад. ҳар як даста бояд стратегияҳои махсуси худро истифода мебурд ки дар он на танҳо суръат, балки мувозинат ва дақиқият низ аҳамияти бузург дошт. дар баробари ин дастаҳо бояд муттаҳидона кор мекарданд то ҳангоми гузаштан аз монеаҳои душвори кӯҳӣ ба ҳамдигар кӯмак расонанд ва дар айни замон эҳтиёткор бошанд. дар рӯзи охири баргузории нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ дар намуди кӯҳнавардии масофавӣ ки дар мавзеи Искандаркӯли ноҳияи Айнӣ баргузор гардид, варзишгарон аз 5 давлати ҷаҳон имконият пайдо карданд то маҳорати кӯҳнавардии худро барои мухлисон, намояндагони расмӣ ва меҳмонони чемпионат намоиш диҳанд. ин чорабинӣ на танҳо як мусобиқаи варзишӣ, балки як ҷашни воқеии шавқовар ва рӯҳбаландкунанда буд ки таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба худ ҷалб кард. варзишгарони тоҷик бо маҳорати баланд ва ҷасорат аз дигарон фарқ мекарданд. ин буд ки онҳо дар қисмати намоиши маҳорати кӯҳбароии худ ба кӯҳпораи баландиаш 33 метр бо суръати рекордӣ дар 4 дақиқа баромада парчами миллии Тоҷикистонро парафшон кунанд ва боз ба поён пароянд ки ин ҳолати пурифтихор ва ҳаяҷоновар боиси кафкубии тамошобинон гардид. пас аз нисфирӯзӣ ғолибон ва ҷоизадорони чемпионат муайян гардида, дар фазои тантанавӣ ба ғолибону фаъолони чемпионат ҷому медал тақдим карда шуд. ҳамин тавр аз рӯи шумораи медалҳои ба даст оварда дастаи мунтахаби Федератсияи Русия сазовори ҷои аввал
ҷумҳурии ӯзбекистон ҷойи дуюм, ҷумҳурии тоҷикистон бо ба даст овардани 4 медали биринҷӣ сазовори мақоми сеюм, ҷумҳурии қазоқистон ҷойи чорум ва ҷумҳурии қирғизистон сазовори мақоми панҷум гардид. пас аз маросими ҷоизасупорӣ барои фароғату болидарӯҳии варзишгарон ва дигар иштирокчиёни чемпионат чорабинии фароғатӣ ва консертӣ баргузор гардид. ин чорабинӣ на танҳо як имконияти истироҳат ва баҳравар шудан аз муҳити зебои искандаркулро фароҳам овард, балки як ҷашни воқеӣ ва хотирмон буд ки варзишгарон ва тамошобинонро ба шодии ҳамдигар шарик намуд. ҳамчунин ин чорабинӣ фазои дӯстӣ ва ҳамбастагиро байни намояндагони кишварҳои иштирокчӣ таҳким бахшид. ҳамин тавр нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ дар намуди кӯҳнавардии масофавӣ на танҳо як санҷиши маҳорат ва қобилияти варзишгарон, балки як майдони ташаккулдиҳии дӯстӣ ва ҳамкорӣ миёни кишварҳои ҷаҳон буд. дар маҷмӯъ чемпионати мазкур аз рӯи 4 номинатсия масофаи пайвасташавии кӯҳӣ миёни мардон, масофаи пайвасташавии кӯҳӣ миёни бонувон, масофаи гурӯҳии кӯҳӣ миёни мардон ва масофаи гурӯҳии кӯҳӣ миёни бонувон баргузор гардид ки дар ҳамаи намудҳо варзишгарони тоҷик аз худ маҳорату малакаи баланд нишон доданд. бояд гуфт ки дастаи мунтахаби тоҷикистон бори аввал аст ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ иштирок мекунанд ва сазовор шудан ба чунин дастовардҳо дар маротибаи нахустини иштирок натиҷаи беҳтарин арзёбӣ мегардад. дар назар аст ки пас аз баргузории сатҳи баланд ва натиҷаҳои беҳтарини ба дастовардаи варзишгарони тоҷик, чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ солҳои оянда низ маҳз дар ҷумҳурии Тоҷикистони кӯҳсор баргузор мегардад ки ин метавонад барои муаррифӣ ва тарғиби зарфиятҳои сайёҳии варзиши кӯҳӣ мамлакат заминаҳои устуворро фароҳам биёрад. вобаста ба ин Искандаркул барои баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ макони хеле мувофиқу дилписанд буда релефи сангию кӯҳияш имконият медиҳад ки чемпионати мазкур бо тартибу макони баргузориаш яке аз беҳтаринҳо дар феҳристи мусобиқаҳои байналмилалии Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ гардад. воқеан ҳам боиси таъкид аст ки чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз намуди кӯҳнавардии масофавӣ ки бо ибтикори Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон, Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғду ноҳияи Айнӣ таҳти сарпарастии корхонаи муштараки заршӯии Зарафшон ва ширкати сайёҳии ватании Тортиҷӣ баргузор шуд, як падидаи бесобиқа дар таърихи варзиши сайёҳии кишвар буд.